масъалае ки дар тавқиҳгоҳи тафтишотии шаҳри хуҷанд ба вуқӯъ пайваст. 31 январ соли 2026 рӯзона 3 нафар маҳкумшудае ки бо ҷиноятҳои экстремистӣ ва террористӣ адои ҷазо менамуданд ба муҳлати аз 12 то 14 сол онҳо аз озодӣ маҳрум гардида буданд. дар ҷойҳои маҳруми аз озодӣ низоми адои ҷазоро вайрон карданд. чандин маротиба барои ҳамин дар чунин ҳолатҳо бо қарори суд нисбати онҳо низоми маҳбасӣ муқаррар карда шуд ва барои интиқол додан муваққатан дар тавқиҳгоҳи тафтишотӣ нигоҳ дошта шуданд. ҳангоми дар тавқиҳгоҳи тафтишотии шаҳри хуҷанд нигоҳ доштанд ва дар ҳуҷраи гашту гузор гаштанд ва баромаданд ба кормандони муассиса ҳуҷум намуданд, аз ҳар гуна предметҳо истифода бурданд, ҷароҳатҳои ҷисмонӣ расонданд, ҳатто ба як маҳкумшудаи дигар ки дар ҷо буд вайро ҳукм намуданд. ба талаби кормандони муассиса ки ҳаракатҳои худро қатъ кунанд розӣ нашуда, муқобилиятро нишон дода аз ҳар гуна гуфтам предметҳо истифода ба ҷони кормандони муассиса хатари ҷиддӣ эҷод карданд. дар чунин ҳолатҳо аз ҷониби хизматчиёни ҳарбие ки муассисаҳои ислоҳӣ ҳимоя карда мешаванд низарат карда шудааст. оиди ин ҳодиса бо моддаи 332 ва 365 кодекси ҷиноятии ҷумҳурии Тоҷикистон парвандаи ҷиноятӣ оғоз шудааст ва ҳамаи ҳолатҳои ба ин кор чӣ гуна рух дод, барои чӣ рух дод, аз ҷониби ки чӣ гап шудааст, мо инро дар вақти тафтишот муайян хоҳем кард.